کارمندان شعبه بازرسی دولتی автомобили در ولایت ختلان پیوسته جهت پیشگیری صدمه‌های ناخوش نقلیاتی چرابینی‌های مقصدناک دایر نمایند هم متاسفانه باز بنابر بلند کردن سرعت حرکت و یا اطاعت نکردن به آلمدهای در راه بوده از جانب برخی از رانندگان صدمه‌های ناخوش به قید گرفته می‌شود. 22 می سال 2021 تخمینا ساعت‌های 10:30 راننده автомашинаи боркаши тамғаи камаз таҳти идораи маҳмадуллои рустамхон соли таваллудаш 1990 бидуни шаҳодатномаи ронандагӣ ҳангоми ҳаракат намуданаш аз самти шаҳри Кулоб ба самти фурудгоҳи шаҳри Кулоб дар самти муқобили ҳаракат бо автомашинаи тамғаи опел астра рақами қайди давлатиаш 9478 SS03 ки шаҳрванд Икромов Дилшод Назриевич ба самти ноҳияи Муминобод ба самти шаҳри Кулоб дар роҳи худаш ҳаракат мекард бармехӯрад. дар натиҷа ронандаи автомашинаи опел астра ва мусофирони дар дохили автомашинаи мазкур буда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳамчунин санаи 23 майи соли 2021 тахминан соатҳои 10 ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Бенз Қурбонов Шам Ривоҷович ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи мошингарди ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ ба самти шаҳри Бохтар воқеъ дар ҳудуди деҳаи Гулзор бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин накарда ба самти муқобили ҳаракат ба роҳ баромада ба қисмати пеши тарафи чапи автомашинаи тамғаи опел вектра таҳти идораи шаҳрванд Умаров Муҳсинҷон Холматович бархӯрда аз роҳи ҳаракат ба замини кишти канори роҳ буда сарозер гардидааст. дар натиҷа ронандаи автомашинаи тамғаи опел вектра ва мусофиронаш ба саломатиашон ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи ба номи Бури Воҳидови шаҳри Бохтар бистарӣ гардиданд. шаҳр омада сабдиас Мерседес рома пешпеш Мерседес аз се бол ҳамтарӣ кард натонист даромада мо шофёр бия бараки назанам дар бар музат чош ҳамча париде